бародари азиз, хуб нигаҳ кунед, тамошо кунед, да канса. ин касалие ки опасниям ку бародарҷоно, таноҳо да бисёр одамо дар инҷоҳошон намешава ва умуман ҳамин танара ҷазир мекунад ку бародари азиз. ин барои ун намуд бародарое ҳастанд ки ҳамин кожашон вообще ҷазир шидагиай ва баъдан бародаро ҳастанд ин намуди мазаш ҳастанд ки барои бародарое ки рагошон бисёр раги поҳо биромагиай ку ҳастанд барои ун намудаш. Бародари азиз ҳастанд барои бародарое ки иҷоҳошон сафедӣ мебурояд, крем, марҳамат, ин намудаш ҳастанд. Барои бародарое ки кафи поҳошон ё хоҳарое ки кафи поҳошон бечораҳо меҳнат мекунанд, кор мекунанд, мисол ин намуд ҳастанд, крему ҳастанд барои умуман ҳамин касалиҳои пӯст. Ва гӯш кунем бародари азиз, ин ҳамин духи худаш бародарҷоно 1,5 000 места, 4 чизи дига падарка доставкаш